салом, як хабар. Додгоҳи олии Тоҷикистон Парвиз Одинаевро, ки дар моҳи июли соли ҷорӣ бо гумони азият ва куштории писари 15-солааш боздошт шуда буд, ба 25 соли зиндон маҳкум кардааст. Ду манбаъ аз ҳам ҷудо судури чунин ҳукмро ба Азия Плюс тасдиқ карданд. Як манбаъ аз додгоҳи олӣ кӯтоҳ гуфт, ки Парвиз Одинаев ба 25 соли зиндони низомаш пурзур маҳкум шудааст. Як манбаъ дигар аз пайвандони Парвиз Одинаев ҳам тасдиқ намуд, ки ҳукми додгоҳ нисбати ин муттаҳам рӯзи 11 ноябри соли равон содир шудааст. ба қавли ин манбаъ, додситонӣ барои Одинаев 27 соли зиндон талаб кардааст, аммо додрас бо ба инобат гирифтани фарзандони ноболиғи Одинаев ӯро ба 25 соли зиндон маҳкум кардааст. тафсилоти ин хабарро дар сомона ва саҳифаҳои Азия Плюс дар шабакаҳои иҷтимоӣ мутолиа кунед. аз Зедмобайл миллионро гирбурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст.